Алейкум вардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошина Макаса созен хубен зинда сарбаланд бошин вардаро масадка кадоме дромадесен дромадан ва балай кора бзани подписаться кунед. Хулас вардаро камтар вази саломати дурусти камтар вазмин буд ба ҳамин хотир старатса кардем омадем режими кора қабидем вардаро мошин кам ба навор гирифтем насиб бошад то як восстанови чидамона вардаро насиб карда бошад мошин бо рекламара сар дадагем вардаро меоям бо ба навор мегӯям ай берно бисёртар арзон мепартон ҳамин бозордам якчанд мошини арзон партадагем вардаро будурен тамошо кунед фақат лайкора бизанед шумо меҳнатора қадрдонӣ кунед. Вардаро масадка кадоме айбозии чипта харидорӣ кардагӣ нестем будурен айҳози чиптотуна харидорӣ кунед 2 рӯзада 100% финалш мешавад. Нарх чипта ба ҳама дасташ 45 сомон 10 та бигири 1 та падарка. Рақамҳои WhatsApp осонай вардаро 556 3 та 20. Салом на чек та парта автоматик иштирокчӣ бозӣ мешавад ки 3 та шоҷоиза 120 та конвертои пулӣ кадоме ба муддат 10 дона чипта ана фарқ надорад кадом шоҷоизаи моро бурд мекунад болои мошинода болои шоҷоизода як айфони 17 Pro дигар барои мардуми ай 10 дона чиптага боло харидагио туҳфа карда мешавад. ҳаматонда омад вардаро медорем максимални дастгирӣ мекунем ровна 1500 донаи дигар чипта мондагия вардаро ҳама як 5таи 10таи 15таи бихарем ҳама сар як одам уже як рӯзда стоп мешавад вардаро. ба ҳамин хотир данонтон садқа бидорем дударактона як дастгирӣ бихагӣ кунед бозира ба дастгирии беҳтарини шумо бигзаронем. ҳазор омад ва диққататон зиндаву сарбаланд бошем. рафтем навори мошинбозора тамошо мекунем. вардаро бачо караван хоҳиш кардан на марҳамат нархи дастрас харидоро бошин алоқа да бироин солна ҳуҷҷат утил дорад утил дошта ҳуҷҷат бучидаги 3-4 рӯзга буда ҳуҷҷатош вардаро марҳамат бутулка свет светиш хушрум диска калпакои заводскои қади вардаро 4 балной пачка қади мондагиам вардаро хай танаш краска талаб нест марҳамат ҳолати хафуш рамош кафидагӣ нестай рамош кафидагӣ нестай рамош кафидагӣ нестай оғи бад нестай ша чон мекунум дарои ана қафо ручинои салон тигр салон ака мега рамош кафидагӣ нестай баъд элифи рӯстотон қади биёем бинед марҳамат ҳолати япшикои пеш скамейкош хушру коробка механик дайрабака неки нарш дастрас биё капо чакишо марҳамат як ҳолати матоша мебинем марҳамат як ҳолати фартуки пеша мебинем вардаро чашкои пеш варид нест абездор мотори якшаш простой нарш боша вардаро 37000 сомон боз муомила мешава. рақаму табугу 554 37 26 марҳамат рақамо зери навдаи занзен алоқа дабре омад вардаро боз як сечкачаи навбатӣ комплектатсияи классик вардаро хай танировка ҳуҷҷат дутила чӣ дора вардаро нархи дастрас марҳамат як гидичавен дискачаи элеганзӣ дошта вардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати қафош марҳамат як ҳолати багажшои багаж ӯй намешава ка вардаро ана бахшиши зиёдтон мегум мақсад дига ҷои чашка пашка шакаанда гуфти гапона метонем камтар саломатӣ хуб нест вардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати қафо биё бикан шака хайку тағураш неки зури бад буда ку чашкош чи чашкошам варид нест вардаро марҳамат кузуфиш зури бад дарои қафо ручной марҳамат ҳолати салон паталоки аликантара мошини яка дирна берна кор надошта дедай пеш электра коробка механик биё раис капо чой ко биё капото хулас вардаро хайдоро бошин алоқа да бирӯин лайко дастгириро фаромӯш накунед ҳуй капотака марҳамат абиё мотор як гаш ҳолати фартуки пеш қати стойкои ланҷаронам ама ҷош дай вардаро чашкои пешам вардинеде кузуфи зуб дай мошина нарх боша вардаро 58000 сомон боз муомила мешава. рақаму табугу охири нарх 93 430 3102 марҳамат рақамо зери навда хай биёнай пеш ягон муомилае соз мекунед мегиред мерем вардаро рақамо ака зери навда занза алоқа дабрӯй салом алейкум вардаро мардуми ютубам акаса созен хубен зиндаву сарбаланд бошен имрӯз дар меҳмонии мо қарор дорад акай хундаи грандиор фул комплектатсияи гарени бад арзон нархи дастрас омади шербача бардоштӣ ин нархҳоро дар любой ҷо бинед 95 110 000 болан поён нест
айнават поён бардаро намёрен ин састани ин зуруш бампера пеш партроника хулас бардаро солуш 2012 11 моҳага почти 13 солуш танаш шакр аст ка талаб нест 4 балон яглая хела поли рост панорама мошин пеш қафош но задам арамаз як ҳолати салонша мебинем даре қафо абагрес сидени дошта қизадни абагрес сидени электропакет бо шторка парда дошта без ключҳои доступ 4 дар электро памят сидени регировка абакҳои ду тарафа мултиру коробкаш боша автомат абагрес сидени охлаждение сидени монитор калон старсо бардаро панорама фули фул шавад хулас нархи дастрас объем мотор бардаро объем моторош 3 ай бардаро нарх боша 89000 сомон бисёр кама как муомила мешавад бисёри бад арзон намешавад рақамҳои ака аз зери навордаи занг зай алоқа даброин лайкҳо дастгиҳо обязательно фаромӯш накунед. Ассалому алайкум бардаро подписчикои YouTube канали Тоб Мошинаҳо Макаса созен хубе ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон ба дастгирии шумо бардаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медонем я дастгирии биқагӣ мекунем насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле бадили пар ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем биё шогирд пеш биё бардаро чӣ хеле ки медонед нархи чипта ба ҳама дастрас 45 сомон 10 та бигирен якта аз ҳисоби канали мо ҳам туҳфа мешавад ва ногуфта намона кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳиҷоизои мара бурд кунад дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бардаро фарқ надорад кадом шоҳиҷоизаи мара бурд кард меояд айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳиҷоизаи дигар бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намешавад ки пулша гирифта мақсад пулша битен бардаро пулои мошинҳо ҳамаш датори капотон бардаро меоен хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошинҳоро шумо намефурӯшем бардаро мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальше намемонам бардаро дар бораи мошина як маълумотро метавонам бо диққат гӯш кунед нархи чипта 45 сом рақамҳои WhatsApp зери навордам ҳаста пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp мо 556 320 ана пеш биё шогирд мошина бинам мара чо мекунам ки мошинча бито аглавни хулас сечкачаи пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бардаро дискачои 210 кузов ай классон мешавад бардаро хитон медонед 210 кузов бардаро лабаҳои антиблик коробкаш объем мотор D автомат бардаро фули фулай абагрев сидени охлаждени ҳама чӣ дора бардаро биё агар ҳамин гуфтагим набоша пули амира ма двойной дату метавон бардар биё рафтем диюм шоҳиҷоизамона нишон метавем ин сиданчаи тай навес ворияй бардаро хулас чашко кафидаги вариди хеле нест мотор коробка хадаҳои ҳуҷҷати солона ҳама чиш кардагӣ тайёран ин мошино бардаро фақат мошина дар номтон карда ҳисоби химо метавем бардаро шумо газ метавен мегарден ки ба 45 сомон ту присавит кирадной сеюм шоҳиҷоизаи мо чӣ мешавад бардаро ваз 2107 солиш 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро и ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошиноро ма дая чанеяча буфурӯш бардаро ё фурӯшӣ нестан и барои шумо барои дастгирии беҳтаринтона дискои размери 16 ра хитон медонед ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро ваз 2107 2011 32000 общий пробег родной краска родной деталь солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардаги тайёр ай бардаро ба 45 сомон шумо присад кунед соҳиби нехели шоҳиҷоизои биқагӣ мешавед болои 120 конвертҳои пулиай хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сирри бозира ма дар шумо бугум ҳамин миқдори чиптҳо гарени кам шид шанси бурд зиёд мешавад бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин састав ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 ина и 3999 дона ҳиче уже камш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дадреку капсула гум меша и гарени кама шанси бурд зиёд дорем фурсата бардаро айдаст натен ки хели фурсат фақат дар канали мо шумои ба дастгирии беҳтаринтон ҳазор амал умегум барои дастгирии беҳтаринтон рафтем ҳама каса даст тамошо мекунем баъд ай навори мошинбозор мешавад лайкҳоро мезанем кадоме дар чӣ намуди мошин маъқул обязательно дар комментария бинависед насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомеро бизана шоҳиҷоизаро мебарам ранги навоша чӣ хеле ки хона ба хона тақсим мекардем иёша мебарам хона ба хона насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем ҳаматон омад бурдборӣ хонем рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро Lexus нархи дастрас 2015
450 шай гибрид чай бардаро гарени нархи дастас ира медонем бардо ки 200 боло мешан 200 220 то 250 ҳазор сомона мешаванд. Як нархи меонем биёна пеш савдо кунем харидори када бигирем. Мошин вагон якам мошин вагон бардаро гиб масъалаи гибридош без проблем тайёра бардаро тана шакраска талаб нест. Марам за голати хафуш мебинем. Дарои қафо мебел салон электропакет. Потолок что за? 4 дар электро блокировка даст, санап память сиден, двутарафа мотиру, кавка автомат, монитор калон, климат контрол, обогрев сидени, обдув сидени, джойстикдор бардаро. Хулас комплектацияшон фул мешаванд бардаро. Нарш боша бардаро. Абе мотор се мешаванд ё бардаро, се гибрид бардаро, ҳолати фартуки пеш. Яр аз худаш 8-9 литр аст ака? 8 зиёд нест, 7 даст. 7 я? Чени Кемри 5 пулисан. Хулас нарш боша 100 чанд сомаш монем? 189 ҳазор сомон боз муомила меша, харидоро бошен, алоқа дабрен, лайк рақаму таб гука? 900 97 92 92 99 марама рақаму зер навда зан алоқа дабрен. Салом алейкум мардум YouTube. Ҳама каса созен хубен. Марамад мошинчатон ёфтум нархи дастрас кадом успед кад ош шавашерои нар. Нархи дастрас ай бардаро ай 50000 поён муомила меша бардаро. Уҷат солна утилизатсия надора. Марамад як гид чарх мезанем бардаро, марамад як олати тарафша мебинем. Перделкаша гарени зур кардагиам бардаро, мошин 220-22 кардагиам, зури бад кардагиам мошинам. Jak olati salon şo mebинем. Марамад ҳолати салон, салонш гарени хушуд, дарои қафо электропакет, скаменко лифт бардаро, потолокш тоза. Марамад ҳолати обшивкои пеш, ду тарафа мотор, круиз контрол, коробка автомат, монитори Android. Нарш боша бардаро 49000 сомон, боз муомила мешавад. Рақамо яка зери наводаи зан зе алоқа дабрен. Хулас 49000 сомон, боз кама как муомила мешавад. Лайкҳо дастгиро визатина фаромӯш насозем.